ассалому алайкум дӯстои азиз, ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони гироми қадр. умедворам ҳар як шумо соз, саломат, хонободен. дӯстои азиз, бордорои ҷон, дӯстои гиромӣ, дар навори имрӯза мошиное ки хос авден як чанд донаша пешниҳодтон кардем. навор таги 20 минут шидагай, ай шумо хоҳиш карда мешавад ҳамин 20 минут меҳнатҳои мора як донаи лайқати қадрдонӣ кунед. меҳмоно бордорӣ ки навдурумен хуш омаден ай байри боло кнопкаи сирха зер кунед. навора то охира тамошо кунед. танҳо мошинаҳои арзонанд, фақат нархҳои арзон хати пешниҳод кардем. фикр мекунам маъқултон мешавад бо бегаҳ навори дарозтар бо бегаҳ мешавад насиб бошад. ай ҳамун хотир комментария дар нависонед кадом мошина мо интихоб карда пешниҳод шумо кунем. албатта мо пешниҳод мекунем. худованд нигоҳбон, лайкҳоро масъалаша бибинен, бизанен, баъд тамошо. дӯстони гиромӣ, масъалаи лайка ҷиддӣ, баъд бинен лайкҳо монда шава обязательно хоҳишаи шумо. ваз 2107 якум мошини фурӯшие ки баҳри шумо пешниҳод карда мешавад. соли бароишиш соли 2000 мебошад. дӯстои гиромӣ, объем мотор 1.6, ҳам бензин дора мошин, ҳам газ, ҳардуш кор мекунад. хоб коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи мошина 8000 сомонӣ гуфтааст ки 59000 рубли русия мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин 100% документош 1 сола, баллоно 80%, калонка самбуферо ҳамаш ба дараҷаи олиш, салонош ҳам аҷош 100% алишам мешава. вариантора мебинам. рақамошон дар рӯи экран аст. чӣ маълумоте ки буд мо пешниҳод кардем. харидори аниқ бошен, маъқултон шуда бошад, метавонед дар тамос шавед. бардорои азиз, дӯстои азиз, дар ҳамиҷа эҳтиромона ҳар яктаи шумо хоҳиш мекунам таги 60% ки шумо меҳмонен, илтимос ҳамин чиз важния ба ҳам хотир ман мегӯм амалиш кунен. бардорои ҷон, дар номтон садқа, шерои нар 60% ки меҳмонен дар канал, як донаи лайка обязательно монем братои нар. кнопкаи сирхи подписатсара бинен, на рӯи экран дабро месай. кнопкаи сирхи подписатсара ҳар як бародар зер кир, дар комментария навис, любой мошина ба бегара навис, пешниҳоди шумо мекунем. лайк монен обязательно бародари ҷон подписатсия кунен. гуфти гапҳои канал фоидаша шумо мебинен. мошинаи арзон танҳо дар канал мебинен. ки мепурсиден чӣ хел подписатсия кунем, лайк монем, ҳамин рӯи экранда ман ишон додагем ва занголачаро ҳатман фиседа. навора идома метем. дӯстои гиромӣ, боз як тайдига мошинчаи арзонака пешниҳодтон мекунем. ваз 21010 солуш соли 98 0 ки шумо дидесен. объем моторуш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошина айни ҳол 8000 сомонӣ гуфтаистанд ки 59000 рубли русия мешавад. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки ҳолаташ хубай, бисёр маълумот додаги нест ва хамош омондагӣ гуфтага ки ҳам ватсап дора, ҳам номеро кор мекунад. занг занед, бо маълумотро аз хидм гиред. харидори аниқи дақиқ бошед. рақамошон омондагӣ марамат, харидори аниқ, дар тамосен ва занг занед. дӯстои гиромӣ, 3-4 бор, ақаллан 5 борӣ дар рӯи экран хеле бисёр нависонед, дар таги комментария нависонед ки фалон мошина мехоҳем дидан. обязательно мо пешниҳоди шумо ҳамин бега навор дорем, мекунем. баъд масъалаи лайк ҳам ҷиддӣ бинем. бордорои ҷон, ҳамин лайк бигем 20000 просмотр мешавад, 2000 лайк намешавад. ҳар як бародар хоҳиш лайк мон, меҳмон бошӣ, подписатсия кӣ, занголачаро пахш ки, эфирода бидро иштирок кӣ, соҳиби пул шав. хоб бардорои азиз, дӯстои гиромӣ, навор идома дорад. навора идома метем. боз як тайдига мошини советский баҳртон пешниҳод мекунем. аниқтараш ваз 2107, соли 07 ки шумо дидесен. бардорои азиз, солуш 2004. объем мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи хуросон. нархи мошина 11000 сомонӣ гуфтааст ки 82000 рубли русия ба курси имрӯза гардонда шудагай. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мотори ниваи мошинда, ҳолати мошин беҳад хуб, беҳад зур, ягон мушкилӣ дида намешавад. мошинда мегирӣ, газ метӣ, нахаду. рақамошон дар рӯи экрани шумо омодагай. мошина мо пешниҳодтон кардем, ҳамаи маълумотоша. харидори аниқ бошен, расчёт бигирен, кисатона ҳама чизона туғри гира, метавонен занг занен, бо чизе ки аст пирсен. беҳуда дар мои бузург ғамшон натем, бо нағзтар мешавад. бардорои азиз, бардорои азиз, ҳар як нафар дар комментария ман мондагиам, мисолга 5 борӣ 4 борӣ зиёд нависонен. фалон мошина мехоҳем дидан, обязательно мо пешниҳод мекунем. аммо масъалаи лайк, подписатсия ҳал шава. шерои нар дар номтон садқа ҷиддӣ бинен.
аксаран бародар дар комментария нависа бод як рӯз навор накардем хато накунем 2 рӯз нависанд ки тангенмон ҳамин чиза бисёр нависа буданд. мо ҳам пешниҳоди шумо албатта гардондем. дӯстои гиромӣ, ин тангене ки мебинен хоб соли 2004 хато накунам ҳолати мошин ҳолати хуб дар қарор дорад. мошин қайд карда қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. рақамоша дар сурат мондагӣ бардурояз ма дар рӯи экранан мондагӣ рақамое ки дар сурата вайшам кор мекунад. ишам мошин бо арзон карда мешавад. ҳолати мошин бигем бад нест, ҳолаташ хубай. инам чизе ки аз сурата маълумай. мотор коробкаш ягон проблема надорад. гуфт гапо то ҳозира кору фаъолият кардеса. рақамошонам мондагиам ина чизе ки аз дар суратан маълумай. касе ки харидорин метавонед занг занед 20 000 сомонш гуфтеса савдо мешавад бо бардур аз ягон муомилаи хубан мекунем гуфтага. рақамошонам мондагӣ марамат метавонед занг занед. дӯстои азиз бардурои ҷон 60% ки меҳмонен бовар кунед бисёри бад такрор кардесам. ай шумо хоҳиш дигар такрор намекунам. як бор таги навора бинед кнопкаи сирхи подписатсияро зер ки як дона лайк камон халос ҷони там халос. ман дигар бисёр такрор намекунам. хоб навораи мо идома дорад. дӯстои гиромӣ, боз як тадига мошини советский баратон пешниҳод мекунем. аниқтараш ваз 21010 раки соли бароришиш соли 2005 мошина абиё мотораш 1.6 сӯзишвориш бензинай ва газ коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад яъни ҳол дар шаҳри ваҳдат. 8000 сомони тоҷикӣ химон нарша гуфтеса ки 59000 рубл ба курси имрӯза гардонда шудаги бардурои азиз. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки салому алейкум мошина мотораш 100% ходовоёшам зурай нарушка камтарака кор дорад. дар суратам ба фикр маълумай срочно пул зарурай. мошинча салон ҳама ҷош қонуну қоидаш хати меҳнати бисёр кардага гуфтага. рақамошонам мондагиам бардурои азиз. харидоро бошен конкретни занг бизанед чизе ки аст бо пурсон шавен маълумотои бисёртара аз худашон дарёфт намоед. خب اگه به قسمت اوپل هم میگذاریم یک چند تا اوپل هم در نوار امروزه پیشنهاد کردیم. خب اوپل استرایف همونی که در روی اکران میبینین در کوزوفی هچبک سولوی بگیم که نشنه سولوی نو سالی 1997 مش در نظر دارم. این نوون بروماگنیس 98 98 انیخترش. ابیو موتور یک شش باردرو عزیز بنزین خولیه گاز زیدگی نیست ماشین ما نداره. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархи мошина 27000 сомонӣ гуфтеса ки хоб 200000 рубли русиям мешавад ба курси имрӯза. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин состоянияш олиҷанобай кондитсионер ҳама чиз дорад. ба ягон камбудия краска нарушка ягон проблема надорад. мошина мегирен ҳай мекунен беҳади баъд мошинча свежая. рақамошон дар рӯи экран таърифҳои мошинам зиёда. харидоро бошен расчётҳои кисатон дар тухӯ гирад дар тамосен бо пурсен чизе ки ҳаст. хоб бардурои азиз якта каравани арзон ёфтам ба ҳамон хотир лайка бизан пешакӣ. Opel Astra дар кузуфи универсал солуш соли 93 бардурои азиз абиё мотораш 1.6 ҳам бензин дора ҳам газ дора ҳар душ қонуну қоидаш хади кор мекунад. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Кулоб. краска нарушка пешакӣ гап мезанам кор дорад. хай чиз желание хтона кор дар деҳав дар чи букунен шояд накуненш. Кулоб да бор я такрор мекунам шаҳри Кулоб да 12000 сомонш мега 89000 рубли русӣ мешавад. خب اویدی ماشین соҳиби мошин қайд карда ки мошин документи солонаш буд шидаги моторш кам тарака кардеса мошин бисёр арзон ҳам мешавад савдо мешавад бисёри бад не мақсад харидорон набошен илтимос ради интерес занг назанед. мошина ҳолаташ хубай рақамош ҳам мондагиам фикр мекунам нархи хубай ҳай моторш кам кам дурд мекунад мега краска нарушкаш ҳам дар сурат маълумай ки мақсад кор дорад касе ки желаниш хати. خلاص باردروی عزیز расчётотон агирен тоғри гирам метавонед занг занед бо пурсен чизе ки ҳаст ҳамин хеле ки ҳаст мошина ҳам хеле
دوستای گرامی باردار جان، در نامتون صدقه ماشین ارزون هر روزه پیشنهادتون میکنیم. اشما خواهش کردم میشه و همیشه 60% که میمونیم پلیبوم ویدیو را تماشا میکنیم. چرا بچه‌ها 60% تا که خطا نکنم در مای بزرگ تای 60% این. اشما خواهش میکنم یک دونه لایک بزنید که ابیزت اینا نمیکنم که سرخی подписаться سای هر یک تگ نوره بر اهمیتن التماس یک سکوند جدو کنین подписаться را زیر کنین زنگولچش پخش کنین افیرو دا بدرین اشتراک کنین صاحبی پول شوین اوج بود با ساعتای در هر روز افیر کردن میگیم کسی که لایک подписаться نمیده روی اکران دا اشون دادگیم نه که подписаться را زیر کنین کلاکولچکا فسدمون بگه بون آورد داریم با ماشین میخوستون نویسونید ما پیشنهاد. خب نوری ما ادامه داره باردار جان. یک تا دیگه اوپل استریف پیشنهادتون میکنیم. ایش در کوزفی خجیبک. سال برداشت خجیبک سال 1993 می باشد دوستای گرامی. ابیو موتورش 1.6. سوچواریش هم بنزین هم گاز коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین قرار داره در این حال در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 20000 سومونی گفته است که 149000 روبل روسی هم می شود. خب اویدی ماشین صاحب ماشین قید کرده که ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. چشکاش عموما وارد نداره. بالونو قریب 100% نو خریداری انیق زنگ زنین معامله داره. باز التماس از ساعت‌های 2 روز تا 3 شب زنگ زنین گفته همین رقم ساعت 2 پایان زنگ نزنین. مقصد که ساعت وقت یعنی کنین باردار عزیز مردکو کور دوران دایموی بزرگ بگیم نقض نمیشه و رقمشون در روی اکران موندگیم خریدارو انیق تنها زنگ زنین رشوتور اگرین کراسکن روشکش زور که اگه معلومات در صورتن کسی که خریدار انیق مرامت. یک تا دیگه اوپل استریف پیشنهاد میکنیم. این فکر میکنم آخرین اوپل استریف باردار عزیز این ارزانی خشوام کرده میشود. بشه گاو میزنم اوپل استریف در کوزف خیچبک سولش 92 ابیو موتور 1.6 هم بنزین هم گاز داره. هر دوش کار میکنه. коробкаш مکانیک. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین شهر استرافشان در این حال 20000 سومونش میگه 149000 روبل روسی هم میشود. اویدی ماشین صاحب ماشین قید کرده که ماشین حالتش чёткая ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надора. Плозимай срочно фурӯхта мешавад. рақамош дар рӯи экране. кузуфиш фикр мекунам ки камтарак корам дорад. рақамошона дар рӯи экран мондагим савдои шурӯъ карда мешавад. касе ки харидорин марамат занг занем пурсен чизе ки аст аз худашон дарёфт намоем. دوستای عزیز فراموش نمیکنیم بگه بو نوار میشود. ابیزت اینا کامنتر خبر گیرین نویسونین فلان ماشین میخوایم دیدن. ما البته که باز پیشنهاد شما گردونیم. خب باردارای عزیز دوستای گرامی نوار ادامه میتیم. بهر شما پیشنهاد میکنیم تویوتا فیلدر که با خواهش شما دیگه کامنتر خطی نویسگی خوندگیم. خب تویوتا فیلدر واگن عموما رستموش گشتگی عموما گشتگی نیست. سال 2007 ابیو موتور 1.8 سوچواریش تنها بنزینه коробка передачаш автомат. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین در شهر دوشنبه قرار داره. سطح ماشین اوریجینال بایر از خود عموما نمیکنه. 91000 سومون نرخ ماشین میگه 681000 روبل روش میشه. با سودا هم کرده میشه. یک نیم باردار عزیز ماشین نو اومگه واگن رستموش کشیدگی تمام. بسیاری بعد ارزون هم نمیشه. ماشین خراج زنگ زنین همه چیزای ماشین заводской همه چیزاش حتی کاتالیزاتورش جوشته. به یگم کمبودی مسئله علیش دم التماس زنگ نزنین فقط پولی نقطه و با تلفنم سودا کرده نمیشه گفته باردار عزیز. کسی که خریدارین پولی نقطه دارین رشوتتون توره زنگ زنین روین این نزدیکی ببینین سودا کنین. با رقمشون در روی اکران چیزی که معلوماتی بود ما پیشنهاد شما کردیم. ماشین واگونی باردار عزیز بگیم بیر از خوده. رقمشون هست کسی خریدارین رشوتتون بگیرین بازن.
якчанд бародарон нависанд ягон Toyota-ҳои арзонак ва Toyota-ҳои камрасход мон. Ман лично шумода Toyota Axia'ро пешниҳод мекунам дӯстои азиз. Мошине ки ман худам хушро медонам, худам бигем ҳай кардам. Пешниҳоди шумоам мекунам. Toyota Axia бордарои азиз, соли 2007 Axia'ро. Мақсад мошино чӣ ба Axia'ро пешниҳод кардем, мошино пробегошон наванд вообще кам гаштаган нисбат ба Corolla дигарчон ва моторошонам ба ҳад мотори қавия бақуввате. Бигем ҳама ҷиҳата нисбат ба ҳамаи Toyota-ҳое ки медонам дар Тоҷикистон ин беҳтара. Совети ман шумо. Соли 2007 бордарои азиз, хай дигар мардумам пурсен бо ягон одамои калонтару устора пурсен. Абиё мотор 1.8 звер, сӯчвориш бензин беҳади бад камрасход, коробка передачаш автомат. Велик барин мехӯрам. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мошине ки гав зистем 89000 сомон мешава. Нарх 89000 сомон, 666000 рубли русӣ мешава бордарои азиз. Оиди мошин, ҳисоби мошин қайд карда ки мошин 5 мошид омадагӣ, ҳуҷҷатош 7 моҳ дигар, танировкаш бучдагӣ, суми танировкаш минус мекунам гуфтагӣ боз. Хоб оиди мошин бордарои азиз қайд карда ки мошин гарантияш қатъи любой хел биёем бинен, коробка, маробка, мотор ҳама ҷо задагӣ, пусидагӣ любой ҷоша бинен 10 рӯз гарантия ҳай камбин гуфтагӣ. Соҳиби мошинша беҳади ба таъриф карда бародарам. Рақамошон ҳастай касе ки харидорен дар тамос яъне пурсен чизе ки ҳаст бо маълумоти бисёртар аз худашон дарёфт намоед. خب якчанд бародар наворои пешниҳода нависабдан бисёр нависабдан ки ҳамо гурзавикҳои арзонтар монене ки самасвало. Намо якта пешниҳодтон мекунем. Гурзавик Foton ном дорад бордарои азиз. Хоб соли 2009 мошин ягон проблема надорад, дар ҳолати олӣ қарор дорад. Мегирӣ фақат корда меброй. Хоб ин мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад бордарои азиз. Маълумоти бисёр ростигап равон кардагӣ нестанд. 165000 сомонш мегӯям нархи мошина. боз савдои хушрӯам карда мешавад. Мегирӣ фақат ҳай мекунед самасвала. Рақамошона мондагӣ бордарои ҷон, маълумоти бисёр мегӯям додагӣ нест. Рақамоша мондагии WhatsApp ҳам дорад. Касе ки харидори аниқай маъқултон шуда боша, интерестон боша, бардорое ки пурсида будем метавонед дар тамос шуем бордарои азиз. Бо обязательно нависонед комментарияда ки мақсад дигар намучамон бо дигар навор дорем, кӯшиш мекунем бо пешниҳоди шумо албатта ки кунем. خب دوستای گرامی باردروی عزیز نوار ادامه دارد. بهر شما پیشنهاد میکنیم با خوندای پورتر داره که بگیم کمتر کالتاتر اینه که جایش نشست بسیارتر داره. سال 2010 نمیدونم یورا راستیگه چی میگن. سال 2010 باردروی عزیز ابیوم موتورشا 27 فکر نکنم خطا نکنم خیلی یک نه دوستای عزیز موتورهای پیش 126 CRD вагони холӣ алиш намешавад, фақат пули нахта пешакӣ гап занем. Мошин дар сатҳи олия краска нарӯшка ягон ҷой мошин ягон кор надорад. Усто қатъи проверка мекунем, баъд мебарем. 95000 сомон гуфтасе дар шаҳри Хуҷанда. Умуман дар Тоҷикистон гаштагӣ нест. Вагони тоза рақамошон ҳастай. Касе харидорен марамат метавонед занг занед, мо пешниҳод кардем бо маълумотро ай худашон гир. دوستای عزیز باردروی عزیز آخران خواهش همین کانال برای هر یک تا شما همین بگه نوار میشه کامنتر در نویسونید فعلا مشن میخوندن و ایمینای باردروی که نه نوار دایجا با پایین برسن یک نه 60% تون میمونن اشمو خواهش لوبای ماشین گاوزنن ارزان شب پیشنهادتون میکنیم همچ باردرونه اشمو خواهش همین کانال تماشا میکنین لوبای خیلی لیکن دستگیری کم تر سوچ دیگه باردروی عزیز 60% که مهمون خودی وزیر نم یک دونه کنوپکای سر خدای ما بزرگ بزن برات نر
гарини дастгирӣ мешавад. Модар гуфт гапо мотиватсияи калон мешавад, бо наворумон бисёртар мешавад. Лайкҳоро касе намонда хоҳиш бизанед, обязательно братина ҳам кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед, занголачаша пахш кун. Ина бо бадаиян касоне ки намедонед бисёр бар дурум ҳастанд ки мо намефаҳмем телефонашро ишон дода гедаруе кунед ки подписатсия зерш кунед, лайкҳоро монен. ё кунед дӯстои азиз, бегах бо наворум мешавад, комментария да нависонед. Бо ҳар соат мо эфир мекунем, ҳамун занголачаро пахш кунед, смс меояд. Бидроен эфирро да иштирок кунед, ҳам суҳбат мешавем иншаалло. Чизе ки нофаҳмо бошам мо мефаҳмонем, обязательно ки соҳиби пулам мешавем. Худованд нигҳбон. Дӯстои азиз, дар комментария фикротонро нависонед, мошина мехосатона. Бо бегах навора интизор шавед. Саломат бошед, зинда бошед. Ай замин то осмон, ай осмон то замин, бардори азиз, барои миннатдорӣ, барои дастгиритон миннатдорам дӯстои азиз.